ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшии арзон дорем. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор дӯстон. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки квартира ёки мошини фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед дар WhatsApp ва дар имо мо рӯй кунед, мо пешкаши харидорӣ мекунем бардоро. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 149 сомонию 50 дирҳам бардоро. видеонавори моро падилица кунем бардоро. мо бошад наворро сар мекунем, рафтем то охираш тамошо кунем бардоро. хонаҳои арзонам бисёрай, марҳамат. якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Сино дар Зарнисор. якхонага квартира бардорон 10 этажда қарор дорад, 44 квадратни метрай. об светш дар иҷа ҳаста бардоро, новостройка без ремонта, доми навай бардоро. нархи квартира 134 000 сомон бо курси имрӯза гирем 899 000 рубл мешавад. ҳамин квартираро арзон мекунанд бардоро, бо срочно фурӯхта мешавад. гуфтагиай кадоми харидора марҳамат бо арзон мекунанд. домуш навай бардоро, дига шахтон мекунен. рақамош дар рӯи экрани шумо бардоро, агар дар кор бошад марҳамат метавонед дига маълумотша гирем бо. мегзарем дӯстон ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар деҳаи Кушониён дар 10 сотиқ замин 2 дар хонаи враменка барои зиндагӣ кардан тайёр дорад. дӯстони азиз, хона ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкам, ҳар гуна дарахтҳои мевадиҳанда дарахтҳо. айни ҳол дар даруни хона одамо зиндагӣ карда истанд дӯстон. бо як 4 хонаи дига фундамент рехтагӣ тайёрай барои меҳмонхона, дига проектҳо бардоро тайёрай. дар қарибии хона масҷид, магазин, дигар чизҳо ҳам ҳаста бардор. дар хона водопровод, свет, об, постоянӣ дорад. нархи хона 200 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 млн 342 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад бардор. ай шаҳри Бохтар, агар шумо маъқул бошад дар кор бошад метавонед занг занед, дига маълумотша гирен, бо арзон мекунем. гуфтагиай марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон. қариб дар 4 сотиқ замин бардор, 4 дар хона дорад бардоро. хона беҳтарин проект дорад, бания, ошхона ҳамаш тайёрай, 100 квадрати метрай. хона камтар болош нопӯшонда, сохтмонаш нопура бардоро. 5 шадари расистки ай расӣ овардаган ба дарои беҳтарин. хона бо алиша мешавад бардор, ба ягон квартира духонагаи Душанбе бошад. нархи ҳозира квартира нами хона 227 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 млн 523 000 рубл мешавад бардоро. бо қатиш $1000 тахтаи тайёрам дорад, тахто қатиш қушай бардоро, бо арзон карда мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо, дар рақамои Россия имо WhatsApp дорад кор мекунад, рақамои Тоҷикистон шумо аст. агар шумо дар кор бошад бардор, дига маълумот пурраша метавонед айхчон гирен. марҳамат, мо наворуно давом медиҳем бо. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ дар Южни Миаскавинат дар пеши морги мошино дар Канечкаш бардоро. дар 1 сотиқ замин 2 дар хона дорад. ремонти хона миёна барои зиндагӣ кардан мешавад. як калидори калон, об, свет, постоянӣ ҳастай, ошхона, ҳамон ҳоҷатхона ва як подвали 7 бассейки чуқуриш ҳастай дорад тайёрай. нархи хона 230 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 млн 543 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад бардор, ҷои хуб дорад. агар шумо хайхтон донем бо на рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дига маълумоти пурраша гирем, бо арзон карда мешавад, бо муомилаи хуб дорад бардоро. марҳамат. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. дар имрӯза навор бародаро бисёр хонаи моро аз Душанбе рӯй кардаgan, хонаи арзон ҳам ҳаст, наки сар мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Дарёбод бародаро, дар 2 сотиқ замин 2 дар хона дорад бародаро. об, свет, постоянӣ аст, ҳоҷатхона, ҳаммом, бания, гирдуш маҳкамай. хона бо семинблок бардоштага 100% фақат дар тирезааш мечаспонед, зиндагӣ мекунед бардоро. обши нархаш 90 000 сомон бо курси имрӯза гирем 64 000 рубл мешавад. ҳамин хонае ки шумо мебинед бардоро бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад. агар шумо дар кор бошад марҳамат, ай райони Дарёбод бародаро бо арзон мекунанд, дига маълумотша худтон гиред, рақамош дар рӯи экрани шумо.
мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯши навбатии мо дӯстон қарора дар ноҳияи восеъ дар 8 сотиқ замин 4 дар хона дорад. об свет дар инҷа ҳастад дӯстон. хонааш штукатур кардагӣ, болош маҳкамай, гирди хона маҳкам, дар тиреза часпондан дар кор дӯстон. нархи хона 80 000 сомона бо курси имрӯза гирем 536 000 рубл мешавад. ҳамин хонае ки шумо мебинед дӯстон бо арзон кардан мешавад, срочно фурӯхтан дар кор. агар шумо дар кор ай ноҳияи восеъ марҳамат хонаи арзон метавонед арзон карда харем бародаро. агар шумо мошини фурӯшӣ ёки замин, хона, квартира чизи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар мо роя кунем, пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯши мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабуз дар 3 сотиқ замин 2 дар хона дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ва якта магазини хӯроквориам дорад. барои хай савдо кардан кадом метавонад агар ки бо дар кор бошад. хона как надай об свет дорад, гирди хона маҳкама бардорад, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. нархи хона 80 000 сомона бо курси имза гирем 536 000 рубл мешавад. ҳамин хонае ки шумо мебинед бародаро бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад бародаро, срочно фурӯхтан дар кор. хоҳиш кардагаа беҳуда занг назанам, фақат хонахарое ки конкретно хариданианд бо арзон мекунем гуфтага марҳамат рақамош дар экрани шумо. мегзарем дӯстон ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯши навбатӣ мо бародаро ин ҳам аст дар шаҳри душанбе дар Шоҳ Мансур 2 айрои Калон 2 километр устун бародар. исм маршрутка меравад. дар 6 сотиқ замин 1 дар хонаи временка дорад барои зиндагӣ кардан. гирди хона маҳкамаи об свет дорад, ҳоҷатхона дорад бародаро. бо мошинам алиш мешавад гуфтагай. нархи хона 80 000 сомона бо курси имзагаи 536 000 рубл мешавад. хона хай мумкин бо арзон мекардад барои варианти алишӣ дорад, чӣ хеле гуфтум. барои замин мешавад, барои хона кардан заминам ҳисоб кунед мешавад бародаро. агар шумо дар кор бошад метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем бо. мегзарем дӯстон ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шоҳроҳи Олимтой дар 6 сотиқ замин 4 дар хона дорад. об свет аст, хона бо кирпич кардагаи бародаро, дарони хона штукатур дорад. нархи хона 95 000 сомона бародаро бо курси имза гирем 637 000 рубл мешавад. хона арзон карда мешавад, об свет дорад бародаро, пастяни ҳоҷатхона ҳамаш кардагиае. рақамош дар рои экрани шумо бародаро, агар кадоми шумо дар кор бошад марҳамат метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. дар видеонавори мо лайк гузорем бародаро ва обуна шавед. мо ҳар рӯз якта видео пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар кӯчаи Ваҳдат дар 10 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об свет ҳаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкама бародаро. хона как нада барои зиндагӣ кардан мешавад. нархи хона 80 000 сомона бо курси имза гирем 536 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад, алиш карда мешавад бародаро. ҳуҷҷатҳои хона 100% не ки соҳиби хона дар Россия аформи дароми ҳай бародаро. хай дигар маълумотша бо худтон мепурсед чӣ хел аформидша. рақамош дар рои экрани шумо бародаро, метавонед дигар маълумот пурраша гирен. марҳамат бо арзон мекардиам бо. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. 11ам хонаи фурӯшӣ мо бародаро аст дар шаҳри Душанбе инашам дар қариби Даврӯза 5 километр бас усу дар деҳаи Ҳазорат ҷамоати Сари Киштӣ бародаро. дар 3 сотиқ замин 2 дар хона дорад. об свет ҳаст бародаро, гирди хона маҳкамай, ошхона, ҳоҷатхона кардагӣ. хона камтар сохибошу нопуррай. нархи хона 125 000 сомона бо курси имза гирем 838 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад бародаро. варианти алишиам дорад. як хонага квартира ай душтами бошад, алиш мекунем гуфтагай. марҳамат агар кадом дар кор бошад метавонед дигар маълумотша гиред. рақамош дар рои экрани шумо. ин буд хонаҳои фурӯши мо бародаро. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ доред, дар мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.